Рӯзе мешавад, ки умри ману шумо ҳам ба поён мерасад. Худро дар ӯ бистаре ки ҳолати муҳтазар аст, ҳолати ҷондиҳӣ аст, худро ба пушт мебинӣ, фақат малакулмавт дар чашмҳои ту намоён аст. Тамом мебинӣ, ки Азроил дар тори сарат истодааст, барои қабзи рӯҳи ту омадааст, барои ҷони туро гирифтан омадааст. Фаромӯш накун, бародар, ҳар навъе ки зиндагӣ мекунӣ, фаромӯш накун, ки рӯзе ин зиндагит ба поён мерасад. Фаромӯш накун, ки ҳатман рӯзе аз дунё меравӣ. Марги худро ёд ору гиряи бисёр кун, меравӣ рӯзе, ба хоку тӯшае тайёр кун. Ногоҳ бувад аз ин ҷаҳонат бибаранд, аз ҳалқаи ҷамъи дӯстонат бибаранд. Ғофил маншин, замон замонат бибаранд, гар ту наравӣ, кашон кашонат бибаранд. Бибанданд дасту поят ро, пӯшонанд чашмҳоят ро. Ин мазраи умр аз нишот омада пок, деҳқони аҷал накиш ҷуз тухми ҳалок. Чун донаи гандум ҳама бо сад дили чок, аз хок баромаданду рафтанд ба хок. Куҷо шуд сарвари авлоди одам? Куҷо шуд Аҳмади Маҳмуди Хотам? Куҷо шуд омаи меъроҷи афлок? Ба Ясриб рафт зери пардаи хок. Агар дунё ба кас поянда мебуд, Муҳаммад то ба ин дам зинда мебуд. Агар дунё ба кас мекард вафоӣ, намекард аз он ҳазрат ҷудоӣ. Занам фарёду гӯям то қиёмат, куҷоӣ ё Муҳаммад, ё Муҳаммад, саллаллоҳу алайҳи васаллам. Ин ҳамон дунё ҳаст, бародар. Нез мағрури дунё нашавем, дар фиреби дунё нахӯрем. Мо ва шумо бандаи Рамазон нестем, мо бандаи Аллоҳу Раббулоламин ҳастем. Нашава, ки баъд аз рафтани моҳи Рамазон роҳи масҷида фаромӯш кунем. Нашава, ки баъд аз рафтани Рамазон дамо намоз қазо кардан сар шава. Нашава, ки баъд аз рафтани Рамазон, баъд аз инки Худованд моро покиза аз гуноҳ кард, дубора худро олуда ва бадбахт расво бигардонем. Бародарони азизу бузургвор, ин таълимоти пайғамбари бузургвор барои мо бояд як дарси бузурге бошад. Зиндагӣ бикун, ҳар навъе мехоҳӣ зиндагӣ бикун, аммо фаромӯш накун, ки рӯзе зиндагии ту ба поён мерасад, зиндагии ту адо мешавад, тамом мешавад. Ин дунёро паси сар мекунӣ, тарк мекунӣ, ба сӯи лиқои Парвардигор, ба сӯи дидори Парвардигор, ба сӯи маҳзари Раббулоламин барои ҷавоб гуфтан ҳатман бозгашт мекунӣ. Ва пайғамбари бузургвор гуфтанд, ҳазрати Ҷабраил алайҳиссалом фармуданд: واعمل ما وأحبب من شئت فإنك مفارقه. Ҳар шахсиятера, ҳар касера мехоҳӣ, дӯст будор, аммо фаромӯш накун, ки охир аз дӯст ҷудо мешавӣ. Бародари азизу бузургвор, охири ин зиндагонӣ ҷудо шудан аст. Охир аз падару ҷудо мешавӣ, аз модару ҷудо мешавӣ, занут бева мемонад, фарзандут ятим мешава. Падару модар дар мотаму дар доғот менишинад. Охир аз ин дӯстҳо ҷудо мешавад. Имрӯз ҷудогӣ наку, бародари бузургвор. Имрӯз ба бародару акаву додарат қаҳрӣ набест. Ин лаҳзаи андаки дунё кирое надорад, ки имрӯз ҷудогӣ кунӣ, имрӯз қаҳрӣ бестӣ, имрӯз ба ҳамдигар душман шавӣ бадбинӣ кунӣ. Охир ҷудо мешавӣ, охир ҳатман туро ҷудо мекунанд. Ба ҳамин хотир имрӯз дӯст будор, имрӯз ба қадр бирас, падару модара эҳтиром кун, дуоша бигир, рӯзе мераванд. يا نبي سلام.